ин навбат роҳ пеш гирифтем ҷониби яке аз ҷамоатҳои деҳоти шаҳри Турсунзода. бо мақсади аз рӯзгори мардум шинос шудан ба ҷамоати деҳоти 10-солагии Истиқлолият омадем. наворо то ба охир бубинед, мо шуморо аз ҳаёту зиндагии мардуми ин минтақа шинос мекунем. дар роҳ диққати моро як манзараи аҷибе ба худ ҷалб сохт. ин шутурҳо дар деҳаи Исмоили Сомонӣ парвариш меёбанд. онҳоро соҳибкор ҳоҷӣ Ҳамроз Солиев нигоҳубин мекунад. тибқи иттилои масъулин 6-7 сол қабл номбурда аз ҷумҳурии Узбекистон 2 шутур овардааст. то имрӯз шумораи шутурҳо ба 20 адад мерасанд. ба мо иттилоъ доданд, ки соҳибкори маҳаллӣ шутурпарвариро рушд дода нест. пири ҳакимони Машриқзамин Абуалӣ ибни Сино дар китоби Ал-Қонун дар бораи аҳамияти шири шутур маълумоти муфассал додааст. шири шутур аз қадим на танҳо бо таъми хуш, балки ба сифати як нӯшокии серғизо байни мардуми шарқ шӯҳрат дорад. дар вай микроэлементҳои оҳан мавҷуд буда, таркиби хунро тоза ва мубодилаи моддаҳоро дар организм ба танзим медарорад. даромади шутурпарварони деҳоти 10-солагии Истиқлолият низ маҳз аз ҳисоби шири шутур мебошад. ҷамоати деҳоти 10-солагии Истиқлолият аз ҷиҳати соҳаи кишоварзӣ яке аз минтақаҳои рушд карда ба ҳисоб меравад. дар баробари дигар зироату полезиҳо дар ин ҷо парвариши шолӣ ба таври васеъ ба роҳ монда шудааст. дар маҷмӯъ имсол майдони шолӣ 840 гектарро ташкил медиҳад, ки дар қиёс бо соли гузашта 30 гектар зиёд аст. масъулини ҷамоати деҳоти 10-солагии Истиқлолияти шаҳри Турсунзода барои таъмиру аз навсозии муассисаҳои таълимӣ низ таваҷҷӯҳи хоса зоҳир мекунанд. ин ҷо муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 14 мебошад, ки ба наздикӣ дару тирезаҳо иваз ва рангубори дохили симхонаҳо бо сифати хуб таъмир гашт. роҳро пайвандгари дилҳо меноманд. аз ин рӯ аҳли ҷамоати деҳоти мазкур дар самти таъмир ва аз навсозии роҳи байнидиҳавӣ низ саҳми арзанда мегузоранд. ин ҷо деҳаи ифтихор аст, ки мардумаш бо ифтихори баланд барои тахту ҳамвор кардани роҳ машғуланд. бештар аз 1 километр роҳи деҳаро асфалт карданианд. занону модарони деҳот низ дар баробари корҳои саҳроӣ ба рушди ҳунарҳои мардумӣ аз қабили дузандагиву пазандагӣ низ майл доранд. ин модарон ба духтани либосҳои миллӣ ва нақшу нигорҳое машғуланд, ки ифодагари фарҳангу тамаддуни миллати мо мебошад. солимии аҳолӣ солимии ҷомеа аст. аз ин рӯ оид ба ҳифзи саломатии сокинон низ аз ҷониби духтурони маркази саломатии деҳавӣ тадбирҳои зарурӣ амалӣ мегарданд. тибқи иттилои масъулини ҷамоати деҳоти 10-солагии Истиқлолият, шумораи аҳолӣ қариб 40 000 нафарро ташкил медиҳад. мардуми деҳот бо шукргузорӣ аз даврони соҳиби истиқлолӣ пайи пешбурди зиндагии осоиштаи хиш қарор доранд. вақте ки шумо аз мардум даъват мекунед, ки ба корҳои обудонӣ бароянд ҳашарҳои дастаҷамъӣ
چه خیلی اشتراکی مردم فعالانه اشتراک میکنند؟ البته شما درست قید نمودین، ساکنان جماعت دیوار در همه سهم فعال بوده، برای سهم خویش را گذاشتن. هر یک پیر و برنو، هر یک جوان و زن و مرد برای آبادی وطن، برای آبادی دیها، برای آبادی جماعت دیها سعی و کوشش بوده، در کارهای آبادانی سهم خویش را میگذارند. از رشد و ترقی یافتن محله‌ها و این زیبایی‌های صحنه اداره جماعت دهات پی بردن ممکن است که مسئولین جماعت دهات 10 سالگی استقلالیت شهر ترسونزاده مسئولیت شناس و وطن دوست و آبادگر هستند. قشلاقکی من بوی چپاتی دارد، شیرینی شیرینی توتی دارد. از چوبی درختی بی در هر خانه، گوهاره سبزی ملکوتی دارد، ملکوتی دارد. آن کو که می نماید اندوهی من است، ابری هوا خیالی انبوهی من است. بارانی سریش میبرد بر وطنم، بارانی سریش میبرد بر وطنم. آن باد که میوزد بران آهی من است، آهی من است. وطنم جان وطنم، جان وطنم.